сархати хабарҳо ихроҷи 86 000 шаҳрванди хориҷӣ аз Русия дар 6 моҳи соли 2024. Садамаи як корманди милитсия дар Кӯлоб ки боиси марги 2 нафар гардид. Боз як куштори асрорангез дар шаҳри Конибодом. Дар Тоҷикистон рӯзҳои таътили мактабиро кам карданд. вазорати нақлиёти Тоҷикистон сабабҳои танбашавии нақлиёт дар роҳҳои кишварро гуфт. салом бинандагони азиз, барномаи навиди 7 рӯз аст аз студияи ёртиҷаи Манзури Шумол. мо муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро ба шумо мерасонем. шодмон Кенҷаев ҳастам бо шумо дар ин барнома. дар 6 моҳи аввали соли 2024 86 000 шаҳрванди хориҷӣ аз Русия ихроҷ шудааст. хабар медиҳад расонаи русии важнии исторӣ. гуфта мешавад, дар ин муддат нисбати шаҳрвандони хориҷӣ бо гумони вайрон кардани қоидаҳои вуруд ба Русия, будубош ва фаъолияти ғайриқонунӣ қариб 100 000 парванда боз шудааст. бештари хориҷиён низ бо ин сабабҳо ихроҷ шудаанд. ихроҷи 86 000 муҳоҷир дар ним сол дар ҳолест ки давоми соли 2022 аз Русия танҳо 85 000 муҳоҷир ихроҷ шуда буданд. тибқи иттилои мақомоти Тоҷикистон дар нимсоли якуми соли 2024 беш аз 17 000 шаҳрванди Тоҷикистон аз Русия ихроҷ шудааст. дар Кӯлоб як корманди милитсия боздошт шудааст ки дар ҳолати мастӣ садама карда боиси марги 2 нафар гардид, менависад Радиои Озодӣ. гуфта мешавад, шоми 15 октябр Орзу Ҷононов дар ҳолати мастӣ суръати ҳаракатро аз меъёр баланд карда идоракунии мошинро аз даст додааст. дар натиҷа автомобил дар наздикии боғи Хуталон ба дарахт ва симчӯб бархӯрда, сипас ба пиёдароҳ рафтааст ки дар ин вақт онҷо 3 пиёдагард буданд. Баҳодур Ҷалилови 35 сола дар ҷойи ҳодиса, Ҷаҳонгир Шерафганзодаи 31 сола дар беморхона фавтиданд. Сиёвуш Холматови 28 сола зинда монд ва ҳоло дар беморхона аст. тибқи маълумоти манбаъҳо, худи Орзу Ҷононов осеб надидааст. Абдулла Ҳакимови 31 сола ки дар назди ӯ дар мошин нишаста буд, захмӣ шуда дар беморхона бистарӣ гардидааст. нисбати корманди милитсия Орзу Ҷононов парвандаи ҷиноятӣ бо иттиҳоми вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ки боиси марги одамон гардид, оғоз карда шудааст. тибқи моддаи 212 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ин айбдоркунӣ маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 10 то 15 сол пешбинӣ карда шудааст. Амрулло Боймирзоеви 21 сола сокини ноҳияи Мастчоҳ шаби 22 ба 23 октябр дар ҷамоати Патари шаҳри Конибодом кушта шудааст. ӯ дар коргоҳи тоза кардани пахта кор мекард ва ба иттилои Радиои Озодӣ куштораш асрорангез аст. Боймирзоев дар ҷойи кораш мехобид ва шахсони ношинос шабона ӯро куштаанд, гуфтааст як манбаи Озодӣ. тафтиш нишон додааст, ки ӯро бо банд нафасгир карданд. Амрулло 20 рӯз пеш соҳиби фарзанд шуда, ӯро ба серӣ надида буд, мегӯяд ин манба. ин ҳодиса аз ҷониби мақомот ҳанӯз расман шарҳ дода нашудааст ва сабабҳои куштори ҷавон низ то ҳол норӯшан аст. Амрулло Боймирзоев писари Нарзулло Боймирзоев мудири идораи кишоварзии ноҳияи Мастчоҳ будааст. ҷасади ӯро рӯзи 24 октябр дар зодигоҳаш ҷамоати обурдони ноҳияи Мастчоҳ дафн карданд. ҷадвали рӯзҳои таътили мактабӣ дар Тоҷикистон тағйир ёфт. ба иттилои Вазорати Маориф ва илм, хонандагон дар таътили дар пеши содаи тирамоҳӣ ба ҷои 10 рӯз 7 рӯз аз 1 то 7 ноябр истироҳат мекунанд. инчунин таътили зимистона 7 рӯз аз 1 то 7 январ ва баҳории 5 рӯз аз 25 то 29 март муайян шудааст. гуфта мешавад, ин тартиб тибқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2024 муайян карда шудааст. вазорат шарҳ додааст, ки то соли 2016 тартиб ҳамин гуна буд ва ҳоло дигарбора ҷорӣ шуд, аммо сабабҳояшро шарҳ надоданд. давомнокии соли хониши имсола беназардошти аттестатсияи ҷанбастӣ 35 ҳафта барои хонандагони синфи якум бошад, 34 ҳафтаро дар бар мегирад. яке аз сабабҳои асосии танбашавӣ дар роҳҳо афзоиши воситаҳои нақлиёт дар кишвар аст. хабар медиҳад Вазорати нақлиёти Тоҷикистон. тибқи маълумоти ин ниҳод то 1 марти соли 2024 дар кишвар расман беш аз 666 000 воситаи нақлиёти сабукрав, боркаш ва мусофирбар ба қайд гирифта шудааст. 10 сол пеш дар соли 2014 ин рақам ба 389 000 адад баробар будааст. айни замон дар Тоҷикистон беш аз 587 000 мошини сабукрав ба қайд гирифта шудааст. соли 1991 дар Тоҷикистон ҳамагӣ 216 000 мошини хусусии сабукрав мавҷуд будааст.
вазорати нақлиёт мегӯяд барои беҳтар кардани вазъи танбашавӣ роҳҳо ва пулҳои нав тибқи меъёрҳои байналмилалӣ аз ҷумла эстакадаҳои бисёр қабата сохта мешаванд. роҳҳо ва пулҳои мавҷуда навсозӣ ва васеъ карда мешаванд. инчунин шумораи нақлиёти ҷамъиятӣ афзоиш дода мешавад. гуфта мешавад тартиби ҳаракати мошинҳо таҳти назорати қатъӣ қарор дорад ва бо ин мақсад дарҳо камераҳои назоратӣ насб карда мешаванд. ин барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи Ёртиҷей ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok ва ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.